Дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзабонони ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсии дарии тоҷикӣ. Шоҳнома ватан аст, ватани бемаргӣ, таъбири устод Гулрухсор. Акнун омадем ба гуфтори 24-ум, фиристодани Фаридун Ҷандалро ба Яман. Зи солаш чу як панҷа андар кашид, се фарзандаш омад гиромӣ падид. Ба бахти ҷаҳондору ҳар се писар, се фаррухнажод аз дари тоҷи зар. Ба боло чу сарву ба рух чун баҳор, ба ҳар чиз монандаи шаҳриёр. Аз ин се ду покиза аз шаҳрноз, яке кеҳтар аз хубучеҳр Арнавоз. Падар низ нокарда аз нозу ном, ҳаме пеши пилон ниҳоданду гом. Аз он пас бадешон нигаҳ кард шоҳ, ки гаштанд зебои тахту кувоҳ. Фаридун аз он номудорони хеш, якеро гаронмоятар хонду пеш. Куҷо номи ӯ Ҷандали роҳбар, ба ҳар кору дилсӯзу бар шоҳу бар. Бадӯ гуфту баргард гирди ҷаҳон, се духтар гузин аз нажоди меҳон. Ба хубӣ сазои се фарзанди ман, чунон чун бишоянд пайванди ман. Падар ном нокарда аз нозашон, бадон то нахонанду бо овозашон. Се хоҳар зи ҳар модару як падар, паричеҳраву поку хусравгуҳар. Ба болову дидору ҳар се яке, ки инро надонанд аз он андаке. Чу бишнид Ҷандал зи Хусрав сухун, яке рои покиза афканду бун. Ки бедордил буду покизамағз, забончарбу шоистаи кори нағз. Зи пеши сипаҳбад бурун шуд ба роҳ, або чанд тан марваро некхоҳ. Якояк зи Эрон сар андар кашид, пажӯҳиду ҳар гуна гуфту шунид. Ба ҳар кишваре каз ҷаҳон меҳтаре, ба парда дарун доштӣ духтаре. Нуҳуфта биҷустӣ ҳама розашон, шунидӣ ҳама ному овозашон. Зи деҳқони пурмоя касро надид, ки пайвастаи Офаридун сазид. Хиратманду равшандилу поктан, биомад бари сар шоҳи Яман. Нишон ёфта Ҷандал мар ӯро дуруст, се духтар чунон чун Фаридун биҷуст. Хиромон биомад ба наздики сар, ба шодӣ чу пеши гул ояд тазар. Заминро бибӯсиду пӯзиш намуд, бар он меҳтарӣ офарин барфузуд. Ки ҷовид бодо сарафрозу шоҳ, ҳамеша фурӯзандаи тоҷу гоҳ. Ба Ҷандал чунин гуфт шоҳи Яман, ки беофаринат мабодо даҳан. Чӣ пайғом дорӣ, чӣ фармон диҳӣ, фиристодаӣ ё гиромӣ меҳӣ? Бадӯ гуфт Ҷандал ки хӯрам бадӣ, ҳамеша зи ту дур дасти бадӣ. Аз Эрон яке кеҳтарам чун шаман, паём оварида ба шоҳи Яман. Дуруди Фаридуни фаррух диҳам, сухан ҳарчи пурсим посух диҳам. Туро офарин аз Фаридуни гурд, бузург он кас ки ӯ надорадаш хурд. Маро гуфт шоҳи Яманро бигӯй, ки баргоҳ то мушк бӯяд бибӯй. Ҳамеша тан озод бодат зи ранҷ, пароканда ранҷу бароганда ганҷ. Бидон эй сари мояи тозиён, каз ахтар бувӣ ҷовидон безиён. Ки ширинтар аз ҷону фарзанду чиз. ҳамоно ки чизе набошад ба низ. Писандидатар кас зи фарзанд нест, чу пайванди фарзанд пайванд нест. Ба се дида андар ҷаҳон гар кас аст, се фарзанди моро се дида бас аст. Гиромитар аз дида онро шинос, ки дида ба диданаш дорад сипос. Чӣ гуфт он хирадманди покизамағз, куҷо достон зад зи пайванд нағз? Ки пайванд кас ро наёростам, магар каш беҳ аз хештан хостам. Хирад ёфта марди неки сигал, ҳаме дӯстиро биҷӯяд ҳамол. Чу хуррам ба мардум бувад рӯзгор, на некӯ бувад бесипоҳ шаҳриёр. Маро подшоҳии обод ҳаст, ҳамон ганҷу мардиву нерӯи даст. Се фарзанди шоистаи тоҷу гоҳ, хирадманду бо донишу дастгоҳ. Зи ҳар кому ҳар хоста бениёз, ба ҳар орзу дасти эшон дароз. Мар ин се гаронмояро дар нуҳуфт, бибояд ҳаме шоҳзода се ҷуфт. Зи кор огаҳон огаҳӣ ёфтам, бадин огаҳӣ тез биштофтам. Куҷо аз паси парда пӯшида рӯй, се покиза дорӣ ту, эй номҷӯй. Мар он ҳар серо нӯз нокарда ном, чу бишнидам ин шуд дилам шодком. Ки мо низ номи се фаррух нажод, чу андар хӯр ояд накардем ёд. Кунун ин гиромӣ ду гуна гӯҳар, баромехт бояд або якдигар. Се пӯшида рухро се даҳимҷӯй, сазо дар сазо кору бегуфтугӯй. Фаридун паёмам бар ин гуна дод, ту посих гузор он чи оядат ёд. Паёмаш чу бишнид шоҳи Яман, бипажмурд чу зоби ганда саман. Ба дил гуфт: чун пеши болини ман набинад се моҳ ин ҷаҳонбини ман. Маро рӯзи равшан шавад тира шаб, набояд кушодам ба посух ду лаб. Кушода бар эшон бувад рози ман, ба ҳар кор бошад анбози ман. Шитобе набояд ба посух кунун, маро чанд роз аст бо раҳнамун. Фиристодаро ҷойгоҳе гузид, пас он гаҳ ба кор андарун бингарид. Биомад, дари бор дидан бубаст, ба анбӯҳи андешагон дар нишаст. Фаровон кас аз дашти найзаварон бари хеш хонд озмуда сарон. Нуҳуфта бурун оварид аз нуҳуфт, ҳама розҳо пеши эшон бигуфт. Ки моро зи гетӣ, зи пайванди хеш, се шамъ аст равшан ба дидору пеш. Фаридун фиристод зи ман паём, бигустурду пешам яке хуб дом. Ҳаме кард хоҳад зи чашмам ҷудо, яке рой хоҳам задан бо шумо. Фиристода гӯяд: чунин гуфт шоҳ, ки моро се шоҳ асту зебои гоҳ. Гирояндаи меҳру пайванди ту, ба се рӯи пӯшида фарзанди ту. Агар гӯям орею дил зон тиҳӣ, дурӯғ ҳеҷ андар хӯрад ба шаҳӣ. Вагар орзуҳо супорам бадӯй, шавад дил пуроташ, пур аз об рӯй. Вагар сар бупечам зи гуфтори ӯй, ҳаросон шавад дил зи озори ӯй. Касе кӯ бувад шаҳриёри замин, набоист бо ӯ сиголид кин. Шунид он сухан мардуми роҳҷӯй, ки Заҳҳок ро зу чӣ омад бар ӯй. Аз ин дар сухан ҳарчитон аст ёд, саросар ба ман бар бибояд кушод. Ҷаҳон озмуда диловар сарон, кушоданд як як ба посух забон, ки мо ҳамгинон ин набинем рой, ки ҳар бод ро ту биҷунбӣ зи ҷой. Агар шуд Фаридун чунин шаҳриёр, на мо бандагонем бо гӯшвор. Сухан гуфтану ранҷиш оини мост, инон у синон тофтан дини мост. Ба ханҷар замин ро майистон кунем, ба найза ҳаво ро найистон кунем. Се фарзанд гар бар ту аст арҷуманд, дари ганҷ бикушову лаб ро бубанд. Вагар чорае кард хоҳӣ ҳаме, битарсӣ аз ин подшоҳӣ ҳаме. Аз ӯ орзуҳои пурмоя ҷӯй, ки кирдори ӯро набинанд рӯй. Чу бишнид аз он кордонон сухан, на сар дид онро ба гетӣ, на бун.